Ассалому алайкум дӯстони азиз, иншаллоҳ ки ҳаматон хубин, сиҳата саломатен. Имрӯз рӯзи душанбе май кор омадам, рӯза машқойдам. Имрӯз мада як хушхабар омадагия, як мактуби бисёр ҳам гуфти гапо важни омадагия, ки ма дер бор интизорш будам. Дер боз ай Google AdSense ма хостам ки шумо да нишон будам, хурсандима қати шумо гуфти рӯсо падилитса кадам. Ина мехоҳ дӯстони азиз, ма як моҳ пеш додагӣ будам заявка. Ина нависондагӣ будан ки чири в течение як моҳ меояд мактуб. Ина гуфтиам бошидак, як моҳ пас ина омада кода гирифтем, сразу набират кадем, равон кадем. Ами хел мекунем, намедонам ака дуруст кадем, нодуруст кадем, ки хел макуқа сарфаро намерам, барои ки ма вақт надорам ки ами кову шур кунам ютуба бафам исрусуша, просто мана дахтарам мебарам мекунам. Аммо кадак ва чи гуфтаниям. Ба ҳамаи шумо миннатдории худро баён мекунам. Ҳазор раҳмат. И меҳнату машаққати ма тоқа нестай, ай шумо ҳам ҳастай, барои ки мисол видеои мара шумо тамошо мекардем, просмотр мегирифт. Ҳазорон бор миннатдорам ай шумо. Аллоҳ ай шумо розӣ бошад. Ина мехоҳ дӯстони азиз, хостам ки қати шумо падилитса кунам хурсандима натиҷаи меҳнатакои маи мисол ай сипас ака канали ма иншаллоҳ ки чӣ мекунад, пулкоркунак шидагия, пулкоркунак мешавад. Иншаллоҳ ки меҳнатакомон роҳат мешавад. ина мехел гапа хабар дӯстони азиз. Бисёриҳои ман савол мекунанд ки апа шумо чӣ хел кадем ки дар ин муддати кӯтоҳ шумо соатотона ҷамъ кадем. Ма моҳи январда каналма кушодагӣ будам, 9 январда уже 2 моҳ пас уже монетизатсиям гирён шидак. Где-то ми моҳҳои аввал ман 9 январда кушодам, ҳамин қашан медонистам ки чиай 4000 соат бояд ки просмотр ҷамъ кунем, бояд ки минимум 1000 подписчик дошта бошӣ, ки баъд монетизатсия баъд кушода мешавад, баъд каналат пулкор мекунад. ҳамин қашан медонистам. баъд ма нигоҳе намекардам мисол чиома просмотра, мисол соатома чанд кашидагия, барои ки ман фикр мекардам ки оли где-то оли через як соат баъд кушода мешавад, соатои ма ҷамъ мешавад. барои ҳамин аҳамият намедодам. баъд яке мобайнои моҳи январда як бор нигоҳ кардам, гуфтам ки кубес так нигоҳ кунам чанд соат шида, ради интерес нигоҳ мекунам ки 2000 соат шидагия уже. вақт гуфтам ин қад тез 2000 шидак, уже хай ниму пас дига, значит уже пура мешавад. ҳамин хел кардам. баъд уже моҳи февралда бо нигоҳ кардам як бор дига ки уже чӣ шидагия 3900 чанд шидагия соатом. дар духтарчама гуфтам ки Сабрина, все уже пагада чӣ мешава, 4000 мешава, давай тайёр шав, заявка равон мекунем. баъд ҳамин хел гуфтаи худам шидак, пагашта нигоҳ мекунам ки уже 4000 зиёд шидагия, сразу гирифтем, заявка равон кардем. тамом гуфтамон ки через в течение як моҳ уже чӣ меояд, код меояд. ина мехел шид як моҳ пас баъд ами чира роӣ кардам, кода равон кардам. ай ман мепурсанд, бисёриҳо мегӯянд ки апа шумо чӣ хеле кардин инқадар пур кардин, чиотна соатотон пур шидак. Ман ягон кор кардагӣ нестам, ман фақат ами чира медонам, ами видео кардан, монтаж кардан, мондан. одамо ба тамошо мекунанд, тамом, дига ман ягон кора наметонам. ман то ҳозира эфир кардагӣ нестам, эфири ман кушода шидагия барвақта, мо эфир кардагӣ нестам, эфир кардан наметонам, ягон бор кардагӣ нестам эфир. ба роҳи эфиркунӣ ҷамъ кардагӣ нестам соата, мисол плейлист монид қати ҷамъ кардагӣ нестам. мисол боам хасавол шидагие ки шумо харидагие соатора харидагӣ шуку, вообще ман ҳайрон мешавам ки чӣ хел соатани харида мешида. гуфтам хеле ҳайрон шидагиям. не, ман ягон кор кардагӣ нестам дӯстони азиз. ман фақат ами видео кардан наметонам, монтаж кардана, одамода пешкаш кардана, тамом, ами кор кардагиям, тамом. ман худам чӣ фикр мекунам? Ман худам мисол ман например худам аму хел каналома да мақол мешавад ки аму одам хача нишон бутада, вақте ки одам хача нишон мета, бо одамода интересни мешавад. ман ам хел фикр мекунам, барои ки ман хеле каналоро худам бисёртар тамошо мекардам, и хеле каналома да дар назарам самимӣ метуфтам. аввал да ман ниям хел вақти канала кушодам, худма ман нишон намедодам, чандқа видео кардам, худма нишон надодам. баъд дидам ки не, одамода мисол хай тамошо мекунам, қа интересни нестай. баъд гуфтам ки раз ман худам дам хеле интересне, мумкин одамои дига дам хеле интересне боша гуфта. баъд уже сар кардам, кам кам худам хеле нишон додан мегирифтам, мисол оилама нишон додан мегирифтам, мисол
одамода уже видео зинда мешава, хеле самими мешава гуфта. На самом деле ам хеле баъд уже просмотрҳо бисёр шидан гирифтанд. хай дӯстони азиз, шумо дар инҷо тавсия метавон мумкин хай ёрдам кунанд шуморо, агар мисол шуморо иҷозат бутан шавҳаротон, мисол калонтаротон, мисол агарам хеле бикунед, як попробовать кунед, мумкин бишава ба ҳамин роҳ. ин мисол тавсияи ман, мисол ман шумодам хеле чӣ мекунам дар иш бо фикри ақидаи мисол ҳар кас бо худаш фикри ақидаи хича дорад. ин хел фикри ақидаи ман метавонем ки истифода барем. барои чӣ не мисол моро гуфти гапҳо ягон кас намехрамон, агар мисол мо худмона нишон будем, мо ку таи чодарда нестем. ман например худам таи чодарда нест, ман фаранҷӣ намекашам, ман кор мекунам, мисол ман қатъиён дамо ҳамсуҳбат мешам, мисол дар транспорт, дар бозор, дар магазин, дар ҳамаи ҷо одамо моро мебинанд, рӯи мо пӯшондагӣ нестай. ҳамин видео даниам хеле нигоҳ мекунанд, мисол бо пеш ҳамсуҳбат мешавад, бо чӣ мешавад, бо камтар одамо да бо интереси мешавад, шавқовартар мешавад. ин ягон ҷои чиш нестай, гандагӣ надорад ба хиёли ман. инаме хел дӯстони азиз, мисол баррандаони хичона нишон метаванд, ку журналистҳо хичона нишон метаванд, гап мезананд. ин ягон роҳи пастиро нишон наметавад ба хиёли ман. мисол и ютуб не уже як ҳамин раҳи кори мо мешавад, як кори мо уже ҳисоб мешавад. барои ҳамин ман инаме хел шумода мегӯм, бо шумо мисол гуфти гапҳо фикри ақидаи ман, бо мисол шумо ба гуфти бо фикр мекунед. хай шумо савол додед, ман ҷавоб додам. агар ягон сахтон расида бошад, бахшиш. инаме хел дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо ҳам бурдборӣ муваффақиятҳо хоҳонам. худоҷон шуморо ба ҳамин рӯзо бирасонад. мисол блогерҳое ки нав ҳамин корро сар кардистен, ба қуллаҳои баландтарин бирасен, занои тоҷики мо ба пеш. барое ки ман мебинам ки шумо бисёр ҳам машаққат мекашед, бисёр ҳам заҳмат мекашед, каналотон бисёр ҳам нағз ва маъқули пухтупазҳои хушрӯ мекунед. ҳамин хеле занакода ман мисол гуфти гапҳо сари таъзим фуруд меорам, ки мисол ба ягон кас муҳтоҷ намешаванд, хачон ба роҳи мисол ҳалол, пули ҳалол қатъи мехоҳанд, ки мисол як кори хачона пеш баранд, зиндагишона пеш баранд. гуфти гапҳо ба пули ягон кас муҳтоҷ намешаванд. дӯстони азиз, бо дар инҷо дар болои столи ман як коғази дига мондагиай. ин коғази больнични май. больнични мара маҳкам карда буданд рӯзи ҷумъа. имрӯз ман рафтам, имрӯз натонистам ки барам чӣ кунам, больнични ма биспорам, барое ки худоме чихеле ки медонем ман қатъи кӯдакҳо кор мекунам, ман вақтам намешавад ки мисол ман кӯдакҳоро монам, хезам барам. барое ки ози и больничнира аввал тига хел буд, ози дига хел шудаги. аввали хеле коғаз буд, коғази калон буд, чихеле ки медонед шумо, коғази хеле кабутак будак, дастнавис кадаги буд, врачам хеле ба даст менависон медодак. ҳозир электрони шудагиай. ҳамин номроро мегирӣ, ҷои корда мебарӣ, нишон медиҳӣ. баъд ози бо чӣ хел шудаги, ози бо 7 варақи дигарро мегирӣ, пур мекунӣ. ҳамаямро пур мекунӣ, мешинӣ, пур мекунӣ. мисол номрои серия паспорта ҳама тарафа, мисол чанд коғазора пур мекунӣ. ҳамин нависиш бисёре. барои ҳамин ман имрӯз камтар тихи час кор доштам, натонистам барои рафта. чанд қабут ки кор накарда будам, бисёр документон бисёр шудагӣ буд, больнична будам. барои ҳамин қатъи во сару кор гирифтам, натонистам рафта, больнична қатъи сару кор гирифта. имрӯз ина қатъи ман пага насиб бошам мирам. барои чӣ озима ира гирифтам, нишон додистам? барои ки як одам мара пурсидагӣ буд ки апа мисол больнични шумо чие, чӣ хел оплачиват карда мешавад, 100% ё ки мисол 100% не, камтарак. хоҳари азиз, больнични ма ай ма худам 100% оплачиват карда мешавад. барои чӣ? барое ки ма ай 8 сол стажи корим зиёд ай. агар ки мисол дар Россия мисол стажи корит ай 8 сол зиёд боша, дар ҷои корат тра больнични ки буброй 100% больничнита чӣ мекунанд, оплачиват мекунанд. агар ки мисол ай 5 сол то 8 сола боша 50%. агар ки мисол ай 3 то 5 сола боша 30% оплачиват карда мешавад больнични. инаме хел ман саволи шуморо ҷавоб медам. мумкин хай бози ҳар рӯз қонунно алиш мешавам, мумкин бо ягон хеле дига шудагӣ бошад, не ки ман худам медонам ки ма 100%. инаме хел дӯстони азиз, имрӯза влоги мо инаме қадарай. ман хостам ки ами харсандии худма шумо да мисол бирасонам, қатъи шумо падилитса кунам. боқӣ дар амони худо бошен, дар ҳар куҷое ки бошен, сарбаланда хонобод бошен.
خدا نکتی فرزندتون احتیاط کنین. خیر.